Салом алейкум ба ҳама дӯстон, бародарон, хуш омадед ба канали AZAM блог. Ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақта AZAM Тағоев. Видеоролики имрӯзаи мо дӯстон чун ҳар вақта топ 5 инҳое ки дар камера афтоданд. Марҳамат ба касе ки интерес на тамошо кунед ва ба кан ҳатман подписатсия карда зангочаро пахш намоед. Мо бошад видеоролики имрӯз сар мекунем. Тайёред? Рафтем. дар дунёи мо чизҳои аҷоиб ва тарснок хело ҳам зиёд ҳастанд ки инҳоро инсонҳо ба навор гирифта дар сайтҳои интернетӣ мепартоянд. Ва имрӯз мо инҳоро ҷамъ кардем ва пешкаши шумо мекунем. Ва ба ин бовар мекунед ё ин ки не, фикру ақидаи худро ҳатман дар комментария нависед. дар ин видео як чизи сиёҳӣ ба ин зоғ ҳамла мекунад. ин видеоро дар стоянкаи мошинҳо ба навор гирифтаанд. ин шахс дар видеои худаш дид ки ба ин зоғ як чизи сиёҳӣ ҳамла мекунад ва аз кисаи худаш телефонашро бароварда инро ба навор мегирад, барои он ки ин видеоро ба дигарон ҳам нишон бидиҳад. лек ҳамин одаме ки ин видеоро ба навор гирифта истодааст, то охираш фикр мекард ки фақат ин дар назари ӯ тофта истодааст. ин видеои хело ҳам тарснокро як писари ҷавон дар ҷангал ба навор гирифт. ӯ гуфт ки дар вақти роҳ гаштани ман хаёл мекардам ки аз паси ман касе омада истодааст. ва ин шахс нафсияки пажар телефони худашро гирифта камерашро гирён мекунад ва баъд рафтан мегирад. аммо баъд аз чанде дар пушти як дарахт ӯ як духтареро мебинад ки ӯро нигоҳ дорад ва мӯҳои ин духтар хело ҳам дарози сиёҳ буд ва хело ҳам тарснок. баъзе аз одамо мегӯянд ки ин ҷин аст, баъзеашон мегӯяд ки ин ведма аст. аммо шумо чӣ мегӯед дӯстон? Фикру ақидаи худро ҳатман дар комментария нависед. хеле ки мегӯянд гӯё ки дар хонаҳои кӯҳна ҷинҳо ва аҷинаҳо зиндагӣ мекунанд ва имрӯз дар ин хонаи кӯҳна аз камераи видеонаблюдения инро ба навор гирифтаанд. дар ин лаҳза дар камера якчанд чизи сиёҳие афтод. аммо соҳиби ин хона мегӯяд ки вақте ки ман дар ин хона зиндагӣ мекардам, ҳар хел садоҳоеро мешунавидам ва ҳам як сояи сиёҳиеро медидам ки ба мисли одам буд. ва бо ҳамин видеоролики имрӯзаи мо ба анҷом расид дӯстон. бовар дорам ки видеоролик ба шумо писанд омад. Ба кан ҳатман подписатсия карда зангочаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед, чунки дар оянда шуморо видеои беҳтарин интизор аст. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.